мумкин вақтҳои пештар ман мисол мебиёрам ҳозир мумкин штраф дошта бошед, штрафа пардохт бикунед ё беҳуҷҷат бошед. Салом тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. мо имрӯз ду хабари муҳимма ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат то охирша тамошо кунед. Чӣ хеле ки медонед, дар Англия корҳои мавсимӣ сар мешавад ва барои ин аввалан бояд шумо анкета пур кунед. Барои анкета пур кардан рақаме ки рӯи экран мебарояд дар WhatsApp навишта қатишон суҳбат кунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Чӣ хеле ки мо чанд қа пеш видео карда будем ва гуфта будем ки дар Федератсияи Русия қарор аст ки симкартаҳои шаҳрвандони хориҷӣ хомӯш карда шаванд. ин чиз пешниҳод шудагӣ буд ва акнун таҳти амал қарор гирифта истодааст. ҳар нафаре ки пештар симкарта гирифтагӣ буд зарур меояд ки рафта айсари нав ба ҳамун компанияи мобилии худаш ба компанияи симкарташ муроҷиат бикунад ва симкарташа аз сари нав ба қайд бигирад. дар ҳолати аз сари нав дар Федератсияи Русия симкартаҳотона ба қайд нагирифтан симкартаҳои шуморо хомӯш мекунанд. ба чӣ хотир ин роҳандозӣ карда шуд? Ба хотире ки вақтҳои охир ин чиз ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар аэропортҳо тақрибан як одам метавонист ки 10-20 симкарта бигира барои худша бепул ва мисол бепаспорт бе ягон ҳуҷҷат ҳамин симкартаҳоро аз ҳар куҷо дастрас мекарданд ва барои шахсияти шаҳрванда муайян кардан инчунин ин қонунгузориро тағйироту иловаҳо ворид карданд ки ҳар як нафаре ки дигар симкарта гирифтанӣ мешавад бе паспорт симкарта наметиҳанд ва симкартаҳои пешшар гирифтагӣ ҳатман бояд аз сари нав дар қайд монда шаванд. ва дуюмин хабари мо ин мебошад ба нафарҳои тааллуқ дорад ки дар Москва кору фаъолияти таксӣ мекунанд. чӣ хушхабаре бигем агар хато намекунем, касое ки дар Яндекс таксӣ кор мекунанд ҳамун фоизе ки барои шумо ҷудо карда мешавад зиёдтар мешавад. яъне ки ғайри фоизи шумо мегирифтагӣ зиёд шуданаш боз инчунин ҳамун ажидание ки шумо меистед интизор мешавед клиентора ҳаминам зиёдтар мешавад. мумкин вақтҳои пештар ман мисол мебиёрам ҳозир мумкин як дақиқаш агар 4 рубл ё 5 рубл боша мумкин 10 рубл шавад. як баробар ҳар як чиза зиёд мешавад дар Яндекс ширкати Федератсияи Русия барои нафарҳое ки кору фаъолият мекунанд. ин чиз аллакай ҳамин рӯзи якум бигем ки таҳти амал қарор мегирад аз рӯзи 1 ноябри ҳамин сол. акнун комментарияҳои шуморо камтар мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон таи шумо хоҳед ки границаи Қазоқистон биред бо одамои боваринок ва нархи дастрас. рақаме ки рӯи экран мебарояд занг занед, қатишон суҳбат кунед. ай Питер ба Москваро меёранд ва ай Москва ба Қазоқистон мебаранд. умед Қурбонов нависондай. дар чори списка бошӣ. чӣ бояд кард? мо чанд рӯзае дар ҳамин бора гап задастем ва бисёри нафарҳо мумкин видеоро то охирша тамошо намекунанд. ҳар рӯз ҳозир савол дар ҳамин мавзӯъ шудастед. ман аввал чиро хотиррасонтон мекунам ки касе ки проверка кардан наметавонад мисол номи худша дар рӯйхат бубинад, мо рӯзои наздик чиза ташкил мекунем ва ҳар яки шумо метавонед ки мақсад проверка кунед ки номтон дар чорни списка ҳаст ё ки не. ва дуюмин ие ки номи шумо дар чорни списка боша агар яъне ки таҳти назорат қарор доред, ягон нарушение кардагиен ё запрет доред ё ки ягон штраф доред, мисол бедокумент гаштагиен, ба ана ҳамин сабабҳо ном дар чорни списка меғалтад ва инам як огоҳие бигем хато намекунем. дар вақте ки штраф дошта бошед штрафа пардохт бикунед ё беҳуҷҷат бошед ҳуҷҷатотона 100% бикунед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир ман метавонам оилама қати кӯдакон Россия биёрам. чӣ ҳуҷҷат лозим ай? меган дигар оилавӣ мумкин нест. не, ин гап хато ай. ин пешниҳод шудагӣ буд вале қабул нашид. шумо як давернес равон мекунед, оилатон мисол билет мегирад бо ҳамроҳи фарзандтон, аз аграм паспортш мекунед мехезан миянд ба назди шумо. тамом. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум Сорбон. ҳамин савол аст бошид метавонам ҷавоб наметиҳ. мара бе ягон асос 35 сол везма маҳкам кардам. ҳама документом соз буд. граница омадам намонданам. будром сабабша нагуфтам. метавонам ягон ҷо шикоят ё ариза кунам. вақте ки аллакай аз Россия берун қарор доред шумо, ягона ҷое ки шикоят карда метавонем посолствои Федератсияи Русия мебошад ки ин воқеъ дар шаҳри Душанбе мебошад. хеле ситуатсияҳо бисёре тафтиш карда мебироянд. дар ҳақиқат ки ягон нарушение набошад, бесабаб бошад,
имконият бисёртарак ки кушода шавад сари нав, яъне кушодаш кунам бояд. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум бародар Сорбон. Ҳамин одамое ки дар рӯйхати сиёҳ ҳастанд метавонанд границаи Қазоқистон раванд? Бале бародар, метавонанд. Азиз нависондае. Ассалому алайкум ака. Ҳамин савола ҳафтум бораи додестам. ҳуҷҷати кӯдака то яксолагиша штраф дорад ё ки не? Ҳамин савола ҷавоб де. ҳуҷҷати кӯдак то яксолагиша чӣ штраф дорад нафаҳмидем. Мисол ҳуҷҷат накарданша дар назар дорем, шумо чиро дар назар дорем? Як нафари дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман 1 сол дар Россия кор кардам. Документам 100% буд. 2 октябр омадам. Номи ман дар чорни списка ҳаст. Чӣ бояд кард? Ман рафта метавонам Россия ё ин ки не? Пеш аз рафтантон аз ҳама хуб шамияе ки ҷои шиноснома ва раводӣ дурем. Дар ҷо як тафтиш мекунем ва баъдан ба хулосаи аниқ мебинем баъди он проверка. Як нафари дигар нависонда салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови баҳорӣ кай сар мешавад? бародари азиз, рози призови тирамоҳиш тамом ки шавад ба призови баҳориш дар ҳамон айни баҳор сар мешавад ва фикр ки дар зимистон призови баҳорӣ сар намешавад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.